салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Бародаро, пеши аз видеоро сар кардан як видеоро лайк шапак мекунем, моро дастгирӣ мекунем. Бародаро, касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Як бор дига лайкҳои бепула хабар мегирем. бародаро, якм мошини фурӯшимои Hyundai Avante мебошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар имҷосои мошин гуфтааст. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, 6 моҳ танировка дорад ва ҳуҷҷати солона дорад. умуман газа дидагӣ нест. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 79 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 588 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 00 66 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯшимои Nissan Maxima мебошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотор DV5, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат дар имҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка, хадавои 100%, навмондагии мотораш 4 баллони дигар навае. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 290 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 99 44 42. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшимои Daewoo Matiz мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотор 09, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар имҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча 100% алиш мешавад. ба любой намуд маркаи мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 16 500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 123 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 90 40 42. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои Chevrolet Cruze мебошад ки соли бароришаш 2010, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар имҷосои мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин нави бада, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ ва риткадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 69 900 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 514 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 885 88 83 50. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимо Plastra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар имҷосои мошин гуфтааст. балоно средни состоянии 1,000,000%, ягон дард надорад, задагӣ, пусидагӣ умуман нест. рошно фурӯшӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 34 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 253 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 83 37 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz E-Class мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотор DV5, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика дар имҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе расхода 100 километрда 7,5 литр расход дорад. қарор дорад ин мошин дар Панҷакент. нархи мошин 40 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 298 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 56 32 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои BMW 5 Series мебошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотор 3, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар имҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. сабаби фурӯхтанаш 3 та мошин дорум барои ҳамон ҳуҷҷатош то 20 2022. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 48 500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 361 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 889 00 48 48. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی بروریش 2001 ابیو موتور د سوزش وریش بنزین گاز коробка پیداشش مکانیکا در اینجا سوی ماشین است در حالت خوب قرار دارد به یگان کمبودی خداوی نو بالون نو با سودا میشد موتور دی سچکا زدگی ماشین ده قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 40000 سومانی با روبلیوزی را گردانیم 298000 روبل می شود تلفن ها برای تماس 886 88 29 92 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.